نادیره ترسونова ҳайкалтароши ҷавон аст ва 4 сол инҷониб бо ин касб сару кор дорад. дар ин муддати начандон тӯлонӣ зиёда аз 200 асар офаридааст, ки тавассути санг, чӯб, оҳан ва гаҷ сохта шудаанд. нодираро ба ин касб бештар имкони озодона баён намудани андеша бо сохтани ҳайкал ба худ ҷалб кардааст. соли 2013 ман коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз дохил шудам. ҳамин соли аз 2012 оғоз карда ки корама то ҳоло бисёртар мана ин касба ҳамин чиз ҷалб кард, ки ман фикри худамро озод гуфта метавонам. ин худаш соҳаи санъат озодиро бисёр дӯст медорад. ман ҳамин озодиро ҳамчун санъаткор бисёр дӯст медорам, ҳамчун эҷодкор гӯям, ман хато намекунам. ман ҳамин корҳои эҷодӣ бисёртар мекунам. фикрама озод гуфтана ҳамин чӣ хел ки ман ба ҳаёт нигоҳ мекунам, чӣ хел нигоҳ кардӣ, анамин чизаш барои ман мафтун кардам. бино ба гуфти ҳайкалтарош, ҳар як ҳайкал таърих ва мазмуни худро дорад, ки ба бинанда расонида тавонистани мазмуни асар, меҳнат ва лаёқати хосро талаб мекунад. раҳматов давронҷон мебошанд, ки ман бисёр ба он кас ҳамин миннат дорам, ки ҳамин дунёи санъат ба мана ворид карда. чӣ хеле ки ман ҳаёти худро бе ин тасаввур карда наметавонам ҳозир. ҳаётам бисёр ҳамин кади вобаста бе санъат, гӯё ки ман зиндагӣ я талх мебинамда. барои ман ҳамин корҳои эҷодӣ бисёртар, ман ҳамин корҳои эҷодӣ кади машғул мешам. ҳамин вақте ки ман дилам ҳаёт аз васваси зиндагӣ ҳамин бисёр хаста мешам, ман ҳамин бисёртар ҳамин корҳои эҷодӣ кади машғул мешам, ки мана бисёр холӣ мекунад ин чиз. нодира турсунова дар сатҳи шаҳриву вилоятӣ аллакай маҳсули дасти худро ба намоиш гузоштааст ва ба наздикӣ дар назар аст, ки намоиши ҳайкалҳоро дар пойтахти кишвар барои ихлосмандони ин ҳунар ташкил намояд. ӯ тасмим дорад, ки таҳсили худро дар шаҳри Душанбе давом диҳад. ҳозир дар пойтахт мехоҳам, ки ҳамин намоиши асарома барпо кунам. барои мин ҳозир ҳамонҷо тайёрӣ дошам. ман идома ҳамин мехоҳам, ки ҳамин чима касбама маълумоти олӣ гирам. барои мин хайр ҳаминҷава дохил мешуда, ки дар пойтахт мехонам идомаи таҳсил. ҳайкалҳое ки фармоиш гардидаанд дар як ҳафта намуна ё эскизи онҳо омода мешавад. аммо асаре ки маҳсули тахайюли худи ҳайкалтарош аст, вақти бештарро талаб мекунад. раванди сохтани ҳайкалҳоро ҳунарманд чунин шарҳ дод. то ҳамин идея пайдо шуданаша аввал ман фикр мекунам вай чиза чӣ мехоҳам ман. вайро баъд ба коғаз рӯи коғаз меоварам. вайро эскизи ҳамин графический эскиз мегӯем. эскизи графикӣ мекунам қаламкади коғазба. баъд манин худамба ки фикрам маъқул омад, ман баъд уже объёмба аллакай ки ина мебинам пластилинкади мекунам, ман гаҷки мекунам, ин уже ҳайкалтарош худаш инчиро интихоб мекунад. ҳайкалҳои сохтаи нодира берун аз кишвар низ харидорони худро пайдо кардааст. бештар сайёҳон ба ӯ фармоиш медиҳанд. таваҷҷӯҳи чунин харидорон ба нодира илҳоми тоза мебахшад ва барои муаррифгари ватану миллати худ гардидан ва намоиши ҳайкалҳоро дар сатҳи ҷаҳонӣ ба маърази тамошо гузоштан пайваста заҳмат мекашад ва талош дорад. гузориши Фарзона Алиева ва Бурҳонҷон Бурҳонов.